ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотеҷе ва мухлисои бачаи очкидор. Бардруи азиз, ҳама каса созен тинҷен, апашко шумо ҳам созен тинҷен, зинда бошен. Шумо қарор дорен дар канали Саудотеҷе, яъне ки Саудотеҷе дар YouTube як таҳай ва якум ҷо рафтисай. Имрӯз 15 апрели соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 136 сомонӣ. Бардруи азиз, дар имрӯза видео мошинҳои Opel Astra F, Daewoo Tico, Hyundai Avante, VAZ 2199, Lexus, Mercedes C-ка, Opel Vectra. Хулоса бадруи азиз, мумкин ки ай ҳами видео великам биёвӣ. То охири видеоро ёнбош кунед, тамошо кунед ва форатон ки ай ҳами канали ма мошин, хона ё квартира бихарен, бадруи азиз каналда подписатсия кунед, ки мисол ма видеои нав кардам, телефони шумода мерава. Ана ака мерем остуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. Бардруи азиз, апашкои аддоналайкиро барои меҳнатҳои мо аввал биҷиқен ва навори моро то охирша тамошо кунен. Як бародар як мошини Opel Vectra ароӣ кардагӣ. ҳоз бардруи азиз маълумотша гап мезанем. ана соли мошин бардруи азиз мақсад навай ва наршам арзон гуфтесай. бо диққат гӯш кунен. мошини фурӯшии Opel Vectra A меганаш. мақсад бардруи азиз Opel Vectra B дора, Opel Vectra A дора. бардруи азиз мошини тамошо кардесен Opel Vectra A мебошад. соли баромадаш 1995 солай. сӯзишвориш бензин ва газ кор мекунад. абъём мотораш 1.6 литрай. коробкаш механика. балонош мега 70%, хадавоиш созай, ҳуҷҷатош 6 моҳи дига бардруи азиз, яъне ки 6 моҳи дига ҳуҷҷат доштай, утилизатсия кардагӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷиликул. фаҳмидед бардруи азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷиликул, шаҳраки Гараутида қарор доштай ҳамин мошин. нарша гуфта ки 14000 сомонӣ бугӯ. 14000 сомонӣ бардруи азиз. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран навистагиам. номерои телефонаш номерои Россияша, занг бизанен, бояд чи арзон мекуна. бардруи азиз, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. як мерседеси арзона гап мезанем. мерседес бо нархи Opel, бовар кунинда. Mercedes C-ка соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин ва гази Евро 4 кор мекунад. абъём мотораш 1.8 литрай, коробкаш автомат. бардруи азиз, чӣ хеле ки гуфтем, мотораш 1.8, коробкаш автомат. балонош навай, хадавоиш мегӯяд тахминан 70-80% ҳастай. ҳуҷҷатош 8 моҳи дига, утилизатсия кардагӣ, монитор, задни камера дора, 4 дараш электропакет, ана печка, кондисионерам дорад. зуни азиз, ва чӣ хеле ки бардруи азиз, бо як бор дига даётон меёрам, мотораш 1.8, коробкаш автомат. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки дар Қурғонтепа қарор доштай. нархи мошина 46000 сомонӣ мега. 46000 сомонӣ. бардруи азиз, апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Саудотеҷе як дона лайки бепла биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дига барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. Lexus сери S гуфтагӣ соли баромадаш 2007. сӯзишвориш дизеле бардруи азиз, мотораш ДВД, коробкаш механика. чӣ хеле гуфтем бадруи азиз, сӯзишвориш дизелае.
коробка механика. соҳиби мошин маълумот дага ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора. любой ҷош мега кор мекуна. полни комплектатсия мега расходаш. ана расходи топливаш 6 литра зуни азиз. мошин қарор доштаи дар шаҳри бохтар пешина қурғонтепа. нархи мошин 85 000 сомонӣ. харидорои аниқ занг бизанед. бардурои азиз, агар ягон мошин, хона ё квартира барои реклама дошта бошен, якум комментарияро нигоҳ кунед. номерои ма ҳастай, ма даравон кунед, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. мегзарем бардурои азиз ба як мошини фурӯшии Opel Astra F дар кузофи седан. соли баромадаш 1992. сӯзишвориш гази холие мега. мотораш 1.6, коробкаш механика. ана мошин қарор доштаи дар ноҳияи Ҷайҳун, пешина Қумсангир. нархи мошин бардурои азиз 20 000 сомониш мега. касе харидор бошем мега бо арзон мекуна. марҳамат бардурои азиз, метонем ки Opel Sedana 92 сола ана 20 000 сомонӣ бихарем. дар ноҳияи Ҷайҳун қарор дора. бисёри бардурои Россия Тоҷикистон гуфтабуданд ки акай Сауду Теҷе дар ачкиёт садқа гуфтан ҳамин мошинои маладиёж ниам бимонем. гуфтум гап нест бардурои азиз, бо диққат гӯш кунед. мошини фурӯшии ВАЗ 21099, соли баромадаш ҳам 1999 будаи. сӯзишвориш гази холӣ, абъём мотораш 1.6 литра, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот дага ки ассалому алайкум бардуро, мошин дар ҳолати миёна нахаду мегарда мега. мотор коробкаш созай, 4 баллони 80% дора. дуд намекуна, масъала намехӯра. ҳуҷҷатош бучидагия, утилизатсия надора. фикр кунем ба занг бизанем гуфтагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 8000 сомонӣ. харидоро яъне занг бизанем. бардурои азиз, апашкоҳо, барои дастгирӣ кардани канали Сауду Теҷе як дона лайки бепла биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дига барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бардурои азиз, чӣ хеле мошин, чанд соат мошин, мошинои қимат, мошинои арзон бимонам комментарияда бинависен. Hyundai Avante зуни азиз бисёр мошинои хубай. соли баромадаш 2009, сӯзишвориш бензини холӣ, мотораш 1.6, коробкаш автомат. соҳиби мошин маълумот дага ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. ана 10 моҳ ҳуҷҷат ва 10 моҳ танировка доштай. такси гаштагӣ нест мега. умуман любой проверкада тайёраи баллонош 80%. ана харидорои аниқ мега занг бизана, бо мумкин камтар арзон бишава. бардурои азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 93 000 сомониш мега. фақат гуфтагия ки конкретни харидоро занг бизана. дар видеои пешная Тико бардурои азиз реклама карда будем. баъд бисёри бардуро гуфтабуданд ки ин нарх дар потолокай, ягонта арзон биё. гуфтум гап нест бардурои азиз, ина марҳамат, касе ки подписатсия кардаги бошен, видеои ма шумода мерава, метавонен ки якимин шида анами Тикора бихарен. мошини фурӯшии Daewoo Tico, соли баромадаш 1998 сол, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.1, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот дага ки салом навистагиай, ана срочна фурӯшӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай, камтар кор дора. мелчовка кор доштаед зуни азиз. мошин қарор доштаед дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 12 000 сомонӣ. харидорои аниқ занг бизанед. бардурои азиз, мошини фурӯшии Opel Astra F дар кузофи Хечибек. соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин ва газ кор мекуна. абъём мотораш 1.4 литр гуфтагиай. абъёми моторша бардурои азиз 1.4 литр гуфтагиай. хай бардурои азиз, бо мисол номерош ҳастай, занг мезанед, мепурсен ки мисол мотораш 1.6 ё 1.4. ана соҳиби мошин гуфтагиай ки мошин дар ҳолати миёна қарор дора. камтар масъала мехӯрад зуни азиз гуфтагиай, дига маълумотоша ба телефон мегирен. хай бардурои азиз, мисол соҳиби мошин честна гуфтае ки кам мисол масъала расход доштае. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархи мошин 31 500 сомонӣ. харидорои аниқ занг бизанед.
خانم خیلی بردروی عزیز اپاشگاهی به نواری ماشین های فروشی امروزه از که جایی که مثلا خیلی ماشین های ارزان روی کردن حرکت کردیم برای شما را نرخ نوارشون نگفتیم. انا بردروی عزیز انا چی ماشین معقول شد در همین ویدیو کامنت کرده بنویسین یا مثال تا آخر ویدیو را کی تماشا کرد انا تماشا کردگی باشین کامنت کرده رقم 5 بنویسین ما میفهمم که شما تا آخر ویدیو را قطعا تماشا کردین. و بردروی عزیز چی ماشینه که در کاره چی ماشینه که نرش فهمیدنیه کامنت کرده بنویسین. بردروی عزیز ما در ویدیوی آینده نصیب ان شاء الله ماشین های ارزان برای شما را با реклама мекунам. ва бардруи азиз дар ин канал ҳам мошин ҳам хона реклама кардесем мумкин ки видеои дигари мана хонаҳои фурӯшӣ дар ҳамин канал реклама кунам. ана касе дар канали мо меҳмони бардруи азиз ҳатман подписатсия кунен яке мисол ягон рӯз мошинаи хонаҳай квартираҳай дар насибтон боша мехарем. ва бардруи азиз гап ҳабсиёна мекунем то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дастгирии канали бачаи аҷкидорро фаромӯш накунед. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.